муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг байни мераб дувалишвили ва генре сехудо дар коркард қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 2 январ дар турнири ufc 297 баргузор гардад ассалому алейкум дӯстон хушомаден ба шабакаи мо дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони мма гап мезанем моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунен мо бошад оғоз мекунем дустон қуръони бепул барои шумо барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ куне ва онҳо ба шумо қуръон ҳадя мекунанд шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунен доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ барои дарди дил дарди меъда пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ равғани усма хилба равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо худи ҳозир ба номерҳои даруекрамбуда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунен ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунен ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавен чемпиони пешинаи юфси чарлз аливера омодааст ки зири ҷасон геҷе барои камарбанди муваққатӣ муҳориба гузаронад биёин суханҳои дубронсро гӯш мекунем шумо медонед ки ма аз он шахсоне нестам ки беҳуда эълонҳои калон мекунад ма танҳо кори худро карда ба сӯи ҳадафҳои худ ҳаракат мекунам ҳама аввал худро пеш мебарад ва баъд муҳорибаҳоро мефурӯшад ҳатто ислом гуфт ки ба вазни нимиёна баромада метавонад чаро ки ӯ ин корро накунад агар ки ӯ ба вазни ним миёна барояд пас бо эҳтимоли калон uфс дар вазни сабук камарбанди муваққатӣ мемонанд ва геҷи яке аз довталабон барои ин камарбанд шуда метавонад ба монанди ман ҷастин таърихи бениҳоят хуб дорад ӯ ҷанговар ва инсони хеле хуб аст ва ӯ таҷрибаи калон дорад аммо ба ҳар ҳол ман аз он шахсоне нестам ки ба дигарон визов медиҳад и чиз ба ман дар кор нест гуфтааст аливейра ва дӯстон чӣ гунае ки фаҳмиден аливера зид нест ки бо ҷассон геҷи реванш гузаронад ана худи геҷи бошад айни замон муҳориба танҳо зидди чемпион мехоҳад дӯстон аллакай рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ анеқтар аз шаби 4м ба 5 ноябр турнири ufc fайтн баргузор мегардад ки дар муҳрибаи асосии ин турнир ду ҷангувари топи вазни вазнин жаилтон алмеда ва дерик люисво мехӯранд ва шаби гузашта онҳо аввалин муҳриба рӯба рӯ гузаронданд ҳамчунин дар ин турнир габриэл бонфим абусупян магамедов ренат фахриддинов ва марк диакезе меҷанганд турнир шаби 4м ба 5 ноябр аз соати 1000 ба вақти москва ва с00 ба вақти душанбе روز می‌گردد баъди ин турнир ҳафтаи дигар шаби 111дум ба 12 ноябр турнири калони ufc 295 баргузор мегардад ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ якчанд муҳорибаҳои рейтингӣ ва якчанд муҳорибаҳои шавқовар баргузор мегардад ва боз дар ин турнир ҷанговари ҷавон ва машҳури тоҷик нурулло алиев баромад мекунад ки ин дуюм муҳорибаи ӯ дар ташкилоти ufc хоҳад шуд рақиби нурулло ба монанди ӯ проспекти ufc маттеуш ребетский мешавад ки дар муҳорибаи охирони худ варзигари тоҷик лоиқ раҷабовро фавраншат дода буд ҳам нурулло ва ҳам маттеуш дар охирон муҳорибаҳои худ зидди рақибони сахт ҷангида ғалаба ба даст оварда буданд ва акнун дар турнири uf 295 зидди якдигар ҷангида беҳтарини худро муайян мекунанд то турнир рӯзҳои ба шумор мондааст ва ширкати допингии юсада санҷиши ҷангвароро идома дода истодааст ва шаби гузашта онҳо ба назди нурулло алиев омада аз ӯ анализ барои допинг гирифтанд оиди чиз худи нурулло дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта хабар дод бояд гуфт ки ҳамкории юсада ва uc охири соли 2023 ба анҷом мерасад байни ширкати юсада ва данавайд муноқиша шуд ва данавайд эълон кард ки аз соли 2024 онҳо дигар ҳамкорӣ намекунанд ва бояд қайд кард ки ҳамаи ин кор аз пӯшти конор магрегор шуд магрегор баргаштан мехост ва юсада гуфтанд ки пеш аз муҳориба гузаронидан конор бояд дар давоми шаш моҳ аз санҷиши допинги юсада гузарад ва и чиз ба роҳбарони uuc писанд наомад барои ҳамин онҳо ҳамкории худро боширад шркати допингги юсада ба анҷом мерасонанд дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад фикру ақидаҳотоно нависен ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонаводу сарбаланд бошен